Ассалому алейкум. Пеш аз оне ки ман дар бораи ширкате ки ман кор ва фаъолият мекунам маълумот медиҳам, аввало каме худамро шинос мекунам. Номи ман Каримова Нигина, 41 сола, зани хонашин, маълумотам олӣ, дипломам сурх. Лекин аз муддате ки мо оилавӣ дар Федератсияи Русия зиндагӣ мекунем, ин уже 8 сол аст, ман дар ягон ҷо кор кардагӣ нестам ва дар хона нишаста мехостам ки ягон роҳи пулкоркуниро ёд гирам, ёбам. Ва ҳамин хел соли 2021 ман дар ширкати Фаберлик аъзо шудам, лекин ҳоло дар ҳайси ҳамчун харидор, чунки маҳсулоташон дар назар ба нархи магазинҳои инҷа арзонтар буданд, бениҳоят боз тӯҳфаҳош ва ғайра. Баъдан вақте ки ман кор ва фаъолияти дигар шахсонро дидам ки занҳои хонашин бемаълумоти олӣ, занҳои аз ҳар давлатҳои гуногун дар ин ҷо кор карда маош гирифта истоданд ва манам тасмим гирифтам ки дар ин ширкат кор кунам. Ҳоло бошад ман дар хона тариқи телефон кор карда ҳар 3 ҳафта маош мегирам ва маоши ман 35 ҳазор рублро ташкил мекунад, ки ман ба ягон ҷо кор намеравам, дар назди оилам кори хоная карда боз чунин даромадҳои нағз мегирам. Биёед акун дар ширкате ки ман кор ва фаъолият мекунам маълумот медиҳам. Ширкати Фаберлик аст. Тӯли 27 сол аст ки кор ва фаъолияти худашро бурда истодааст ва дар 14 давлати ҷаҳонам расмӣ кор мекунад ва шаҳрвандони он давлатҳоям аз маҳсулоти истеҳсол кардаи ширкат истифода мебаранд ё ин ки монанди мо кор карда даромадҳои нағз мегиранд. Ширкат истеҳсолоти худашро дорад, ҳама чизро қариб ки худаш истеҳсол мекунад. Имкониятҳои компания ба ҳама яхел аст, новобаста аз он ки мо маълумоти олӣ дорем надорем, новобаста аз он ки мо хонашин ҳастем ё коргар ҳастем, новобаста аз он ки мо дар кадом давлат ҷойгир ҳастем ё ки дар куҷо зиндагӣ мекунем, қишлоқ, шаҳр, деҳа, фарқ надорад. Имконият ба ҳама яхел дода мешавад. Фақат ки мо бояд шарту талаботҳои худи ҳамон компания ки қонуну қоидаи худашро ки дорад, ҳамонро риоя кунем, иҷро кунем ва ба даромадҳои калон расем. Фоидаҳои компания дар чӣ аст? Якум ки компания дар худаш истеҳсолоти шахсии худашро дорад ва зиёда аз 10 000 номгӯ истеҳсол мекунад. Ин он чизе ки мо доим истифода мебарем. Акнун ва маҳсулоти истеҳсол кардааш ба ҳамаи стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. Ҳамаи сертификатҳои Санпин, GMP, ҳама гостҳояд дорад ва аз ҳама асос сертификати ҳалол дорад, ки продукцияш ба канунҳои дини ислом, яъне ба қонунҳои дини ислом, талаботи дини ислом мувофиқат мекунад. Ва компания доставкашро, акция, тӯҳфаҳоро, ҳуҷҷатгузориша ҳамаша ба ӯҳдаи худаш гирифтааст. Мо фақат бояд чӣ кор кунем? Ба компания товароборот ташкил кунем, яъне маҳсулоташро аз ҳисоби харидорон, ҷалби одамон товарообороташро зиёд кунем. Акнун ҳар шахс, ҳар як хонадон ба худаш сар мешӯяд, дандон мешӯяд. Он чизе ки ҳар рӯз вай истифода мебарад, яъне барои хонаи худашам харад, компания, яъне мо аз ҷамъи одамон командасозӣ карда, товарооборот карда маош мегирем. Хайр аз маош мо боз мукофотпулиҳои калон мегирем. Маош дар ширкати Фаберлик дар як сол 18 маротиба аст. Вақте ки мо дар корхонаи давлатӣ кор мекунем, мо 12 маротиба мегирем. Ва фарқияти ин маошҳо дар чӣ аст? Дар ширкати Фаберлик то чанде ки агар ки мо нағз кор кунем, командамонро омӯзонем, пеш барем, товарооборот ки зиёд шудан гирифт ва маошам зиёд шудан мегирад. Яъне як маоши мутаъддил нест. Яъне мисол дар як меъёр 1000 сомон гирифтем, меъёри дигар уже 2000 сомон мегирем, меъёри дигар метавонӣ уже 5000 сомон гирӣ. Яъне он қадаре ки шумо товарооборот кардед бо командатон,
ва танҳо маош шумо намегиред, командатунам низ маош мегирад. Ман ҳамчун ҳозир серебряный директор ҳастам ва дар командам зиёда аз 300 одам ҳаст ва аксарияти онҳо 90% маош мегиранд, маошҳои нағз мегиранд. ва бинед ки ҳар шахсе ки ба Фаберлик аъзо шуд, дар кадом давлате ки бошад, вай маоши яъне валютаи ҳамон давлата мегирад. Ман мисол дар Россия зиндагӣ мекунам, маоши ман бо рубл аст. духтарое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, маошашон бо сомонӣ аст. духтарое ки дар Қазоқистон ҳастанд, тенги аст. Яъне ҳар кас ба валютаи маошҳои ҳамон давлата мегирад. ва чихеле ки гуфтам, маош расмӣ аст ва ҳар яки мо ҳам андоз месупорем. акнун бояд ба шумо партнёри муҳтарам номбар кунам ки баъд аз омадани шумо ба бизнес шумо бояд та кадом вазифаҳоро иҷро кунед. Якум ин, шумо бояд магазини худатонро иваз кунед. Фаберлик маҳсулотеро ки истеҳсол мекунад ба ҳар як оила муносиб аст. Яъне бо нархҳои дастрас, ҳаст арзон, ҳаст қимат. Яъне ҳар кас метавонад муносиби имкониятҳои молии худаш чиз харидорӣ кунад. шумо аввало бояд дар магазини ки аз он ҷо харидорӣ мекардед ба Фаберлик иваз кунед. Акун бояд ман фарқияти якумашро гӯям. вақте ки шумо ба магазини оддӣ меравед, дар он ҷо нархи фурӯш як хел истодааст. нархи фурӯш ягон скидка нест. дар ширкати Фаберлик бошад, шумо баъд аз аъзо шудан ба компания, аз он нархи фурӯше ки компания дорад, аз вай 20% шумо арзон харидорӣ карда метавонед. ва вақте ки мо аз компания харидорӣ мекунем, маҳсулоташ рост аз заводи истеҳсолкунанда мебиёяд. Яъне истеҳсол шуд ва ба шумо расонида шуд. не ин ки вақте ки мо аз магазин мехарем, дар полкаҳои он мо намедонем ки чандин дар муддати чӣ қадар вақт онҳо дар он ҷо истодаанд ва дар кадом шароитҳо онҳоро истеҳсол карданд. барои ҳамин ширкат аз ҳама плюси калони ин ширкат, вақте ки мо чизе ки мо харидорӣ мекунем, мо рост аз заводи истеҳсолкунанда ба мо оварда мерасонанд. акнун дуюм фарқият ки вақте ки шумо дуюм бора ба ҳамон магазини ҷоятон рафта харидорӣ кардед, ҳеҷ вақт вай магазин намегӯяд ки ташаккури зиёд, шумо боз омадед, аз ман харид кардаед, маед ба шумо тӯҳфае ки арзишаш 100-150 сомон аст. дар магазини оддӣ дар шумо ин гуна предложения намекунанд. дар Фаберлик бошад, шумо аз дуюм заказатон тӯҳфаи бепуле ки арзишаш 100-150 сомон мерасад гирифта метавонед. ва инчунин боз наборҳои дигаре ки компания барои шинос шудани продукта ба мо тайёр кардааст, онҳоро метавонем то 90% арзон гирем. акнун сеюм фарқияте ки дар ширкати фарқияте ки магазини оддӣ аз Фаберлик дар он аст. мисол шумо аз ҳамон магазини оддӣ вақте ки шампун, парфюм, крем харидорӣ кардед, истифода бурдед ва ба ягон кас вай чиз маҳқул шуд ва шумо тавсия пурсон мешавад ки аз куҷо гирифтед, шумо тавсия медиҳед ҳамон магазинам. тавсия додед мумкин ба ҳамсинфатон, ба ҳамсоятон, ба хешатон, ба шиносҳоятон ва онҳо ҳамошон омада аз ҳамон магазини ҷотон ҳамин чизҳоро харидорӣ менамоянд. ва бинед ки аз ҳисоби тавсияҳои шумо вай магазин маҳсулоти бисёр фурӯхто, яъне шумо ба вай магазинчӣ таварабаро додед. яъне шумо муаррифӣ кардед ҳамин чиза, яъне реклама кардед ва одамон омадан аз ҳамин магазин харидорӣ карданд. ва ҳеҷ вақт вай магазинчӣ намегӯяд ки апа, хоҳар, раҳмати калон, ҳамин қадр шумо тавсия додед, реклама кардед, магазини мана омадан, аз ман харид карданд, маед дар шумо маош, маед дар шумо мукофот пулиҳо, маед дар шумо мисол поездкаҳо, ҳеҷ вақт намегӯянду намекунанд. дар Фаберлик бошад, шумо вақте ки продукция харидорӣ мекунед, худатон истифода бурдед, ба дигар кас тавсия кардед, вай кас истифода омад, ваям дар шумо мисол аъзо шуда харидорӣ кард, бо ин кас як каси дигар тавсия дод. яъне шумо аз харидҳои худатон бизнеси худатонро меафзоед ва аз ҳамин ҳисоб компания ба шумо мегӯяд раҳмат апаҷон, шумо ҳамин қадар одам даровардед, тавсия кардед, одамотон бо одам даровардан
барои хонаи худашонам агар харидорӣ кунанд ҳам ин уже товарооборот аст. маyd ба шумо маош, маyd ба шумо мукофотпулиҳо. ана ҳамин фарқияти се фарқияте ки магазини оддӣ аз Faberlic дорад. дуюм вазифаи шумо ин ҳатман гузаштани омӯзиш аст, обучения ҳаст, чунки то ки шумо моҳияти корро дуруст надонед, нафаҳмед, чӣ кор карданатонро нафаҳмеда, методҳои кориро ёд нагиред, шумо пешравӣ карда наметавонед. ва албатта ки боз дар аввал дар инҷа сабр аст, чунки на ҳама як бора корро ёд мегирад. чӣ хеле ки кӯдакҳои майдае ки роҳ гаштанро ёд мегиранд дар ягон муддат. дар инҷа ҳамин хел аст. мо камакак сабр мекунем ки ҳамин моҳияти корро дуруст аз худ кунем ва баъдан аз пушти кор аз пайи корамон шавем. ва сеюм вазифаи мо вақте ки мо ҳамин корроя ки ёд гирифтем, методҳои кориро ёд гирифтем, мо онро бояд дар амал аллакай иҷро кунем. агар ки мо ҳама чизро аз худ кардем, медонем системаи кория, лекин аз пушташ нашавем, яъне иҷрои онро дар амал иҷро накунем, ба мо натиҷа намедиҳад. чӣ хеле ки гуфтам, мо роҳҳои кории онлайн дорем, офлайн. онлайн яъне ҳама тариқе ки соцсет, интернет кор мекунанд, ё ин ки офлайн яъне касе ки дар замин бо гирду атрофаш, бо шахсони гирду атрофаш, бо шиносҳояш кор мекунад. методҳо ҳастанд. шумо методи мувофиқи худатонро ёфта, оне ки ба шумо писанд аст ёфта, метавонед дар ҳамин самт кор кунед. дар компанияи мо чӣ хеле ки гуфтам, занҳои муваффақ хеле бисёр шудагиянд ва то ҳол зиёд шуда истодааст, чунки дида истодаанд ки дар инҷа ҳақиқатан пул ҳаст. ва мо аз тарафи худамон ҳамчун наставник, ҳамчун директор шуморо албатта дастгирӣ мекунем, шуморо албатта меомӯзонем, шуморо яъне бо шумо дастуру роҳнамоиҳое ки мо худамон аллакай дар ҳамин қадар вақт таҷриба гирифтагем, ба шумо албатта меомӯзонем. аз шумо фақат ки хоҳиши кор кардан, аз шумо интернет ва он яъне талаботҳое ки мо ёки он тавсияҳое ки мо ба шумо медиҳем, ҳамаи бояд иҷро кард. чунки чӣ хеле ки гуфтам, дар инҷо каме маълумот аз худ кардан дар кор ва аз пай иҷроя шудан дар кор аст. дар компанияи мо обучения B+ ройгон аст. мо доим дар тамос ҳастем ва мо худ ҳам мехоҳем ки шахсоне ки ба командаи мо омада истоданд, онҳо муваффақ шаванд. чунки бе муваффақияти якдигар мо албатта ки танҳо муваффақияти худро мо фикр намекунем ва мо боз муваффақияти командаамро фикр карда ба онҳо кӯмаки худро мерасонем ва чӣ таҷрибае дорем, чӣ омӯзише дорем, чӣ методҳое ки дорем, ҳамаашро албатта меомӯзонем ва мефаҳмонем. занҳое ки дар ширкати Faberlic кор карда ба муваффақиятҳо расиданд ва даромадҳои калон гирифта истоданд ва бовар кунед, аксарияташ дипломашон нест. занҳои оддии хонашин, лекин маошҳои бениҳоят калон, мукофотпулиҳои бениҳоят калон гирифта истоданд ки соҳиби чанд хона, соҳиби мошин, ба сайёҳатҳо рафта, бисёр ҷоҳоро дида омада истоданд ва пурра оилаашонро аз ҳама ҷиҳата таъмин карда истоданд. барои ҳамин ҳар як каси мо метавонем ва ҳар як каси мо, яъне коре ки як каси дигар кард, дигар касам карда метавонад, агар ки аз болои худ каме кор кунад, мақсад гузорад, орзуҳои худашро пешбинӣ карда фикр кунад ки ман ҳам ҳамчунин мехоҳам ва метавонам. вақте ки шумо мақсадатон бошад, шумо мақсад гузоштагӣ бошед, албатта аз пай мақсадатон шуда ва мақсадҳои шумо амалӣ мегардад. хуш омадед ба командаи беҳтарини мо. якҷоя шуда мо бо шумо ба қуллаҳои баланд расида метавонем. раҳмат барои диққататон.